Салом. Рӯйдодҳои ахири Тоҷикистон ва ҷаҳон дар барномаи Ахбори Озодӣ. Ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барномаи имрӯз, 19 октябр. Тоҷикистон Қирғизистонро барои талоши ноором кардани вазъият дар марзи ду кишвар муттаҳам кард. Эрон айбномаи таъмини силоҳ ба Русияро беасос меномад, вале кишварҳои ғарбӣ ба иддаои Ҷумҳурии Исломӣ бовар надоранд. Эрон ҳоло дар фикри фурӯши аслиҳаи бештари вайронгар барои кӯмак ба таҷовуз дар Украина аст. Модаре аз вилояти Суғд шикоят дорад, ки мақомот маҷбуран фарзанди беморашро ба артиш бурданӣ ҳастанд. Қатори дигар бачаҳо тани ҷони бачаам соғ буд. Ман албатта розӣ будам, ки хизмат ба писарам равад буд. Муҳаммад Дилшод Бойзода, як муҳоҷири тоҷик, ки дар Русия нопадид шуда буд, дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон боздошт шудааст. Ба гуфтаи мақомот, ин сокини 20-солаи ноҳияи Мастҷоҳ қасди гузаштан ба Афғонистонро дошт. Наздиконаш гуфтанд, аз боздошти Дилшод Бойзода тоза огоҳ шуданд. Дафтари матбуоти Вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 19 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ хабари боздошти Муҳаммад Дилшод Бойзодаро тасдиқ кард. Ба гуфтаи манбаъ, Дилшод Бойзодаро кормандони милиса дар ноҳияи Дарвози вилояти Бадахшон ҳангоми талоши рафтан ба Афғонистон дастгир карданд. Ҳанӯз иттиҳом алайҳи ин ҷавон эълон нашудааст ва маълум нест, ки ӯ чӣ тавр аз Москав ба Дарвоз рафтааст. Наздиконаш гуфтанд, ин ҷавон бори ахир рӯзи 10 октябр бо хонаводааш тамос дошт ва ӯ 2 соли ахир дар бозори Фудситии шаҳри Москави Русия кор мекард. Идомаи барнома. Нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон имрӯз, 19 октябр, бо пахши як баёния Қирғизистонро ба иғвоангезӣ ва ноором кардани вазъ дар марзи ду кишвар муттаҳам карданд. Мақомоти тоҷик гуфтанд, ки бар рағми созишҳо барои риоя кардани оромӣ, баръакс, кишвари ҳамсоя ба сохтани истеҳком ва овардани низомиёни бештар ба марз машғул аст. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод дар студия бо мо қарор дорад ва аз ӯ пурсидем ки аз ӯ мепурсам, ки мақомоти Қирғизистон, Мирзонабӣ, ба ин изҳорот чӣ вокунише кардааст? Салом, Мумин, салом ба бинандагони гиромӣ. Мақомоти сарҳадии Қирғизистон то ҳол ба таври расмӣ изҳори назаре накарданд, вале бахши қирғизии Радиои Озодӣ барои гирифтани вокуниши ҳукумати Қирғизистон ба мақомоти ин кишвар муроҷиат кардааст ва мунтазири посухи онҳост. Бо дастрас шудан мо ба самъи шумо бинандагон мерасонем. Аммо дар гузашта мақомоти ҳамсоя кишвар баръакс Тоҷикистонро ба риоят накардани муқаррароти созишҳо дар бораи роҳ надодан ба муноқиша дар марз муттаҳам карданд. Аммо Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон, ки баръакси баёниҳои кӯтоҳи пешин як изҳороти дароз ва бо аксу тасвирҳо нашр кардааст, мегӯяд, ки амалкардҳои афроди алоҳида ва мақомоти Қирғизистон баёнгари нияти шуме аст. Дар баёния омадааст: амалкардҳои шаҳрвандони алоҳидаи Қирғизистон бо ҳадафи ноором кардани вазъ, омода кардани камингоҳҳо, кандани нақбу истеҳком, овардани таҷҳизоти изофии низомӣ ва нақзи пайвастаи қаламрави ҳавоии Тоҷикистон далели возеҳи ниятҳои шуми ҷониби Қирғизистон аст. Ба қавли Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон, аз рӯзи 26 сентябр то рӯзи 15 октябр паҳбод ва ё дронҳои Қирғизистон 13 маротиба ғайриқонунӣ ба қаламравҳои ҳавоии Тоҷикистон дар ноҳияи Исфара ва Бобоҷон Ғафуров ворид шуданд, ки бо вилояти Ботканди Қирғизистон ҳаммарз ҳастанд. Мирзонабӣ, сокинони деҳоти марзии Тоҷикистон дар ин бора чӣ мегӯянд? Онҳо низ оё ҳаракати низомиёну парвози дронҳоро мушоҳида кардаанд? Бале, ҳам намояндаҳои ҷамоати марзӣ ва ҳам сокинони оддӣ дар суҳбат имрӯз бо мо гуфтанд, ки аз ин ҳолат дар ташвиш ҳастанд. Намояндаҳои ҷамоатҳо ва сокинони Исфара ва Бобоҷон Ғафуров мегӯянд, дар қитъаҳои марзии тарафи Тоҷикистон вазъ ором аст, вале ба нақли онҳо парвози дронҳо ва ба мавзеъҳои марзӣ овардани зиреҳпӯшу силоҳҳо аз тарафи кишвари ҳамсоя онҳоро шадидан нигарон кардааст. Дар баёния 24 мавридеро оварданд, ки ба гуфтаи Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон нишон медиҳад, ки мақомоти Қирғизистон созишномаҳои пешин барои ҷилавгирӣ аз ҳар гуна муноқиша ва таъмини амнияти шаҳрвандони ду тарафро риоят намекунанд. Сангандозӣ ба самти мошинои сокинони Тоҷикистон дар манотиқи марзӣ, бадрафторӣ бо онҳо, оташ задани хона ва аз ҷумла маҷрӯҳ кардани як кӯдак зикр шудааст. Ва ҳукумати Тоҷикистон аз раҳбарони низомии Қирғизистон хостааст, пеши роҳи ҳар гуна амалкардҳои иғвобарангезонаро бигиранд, то ба низоъ накашонад. Бале. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи баёнияи Тоҷикистон роҷеъ ба вазъи марз бо Қирғизистон суҳбат кард. Мехоҳам ёдрас кунам, ки як моҳ пештар, дар рӯзҳои 14-17 сентябр, дар натиҷаи низоъ дар сарҳади ду кишвар бештар аз 100 нафар кушта шуданд. Ҳар ду кишвар, ки садҳо километр марзи аломатгузорӣ ношуда доранд, якдигарро ба таҷовуз ба қаламрави ҳамдигар муттаҳам карданд. Ҳамлаи Русия тариқи дрон ё бесарнишинҳои эронӣ ба шаҳрҳои Украина нигарониҳоро ба бор овардааст. Ҳукумати Ҷо Байден, президенти Амрико, рӯзи душанбе гуфт, бинобар истифодаи дрон ва ё паҳбодҳои Эрон дар ҷанги Украина бар зидди Теҳрон таҳримҳои сахти нав эълон мекунад. Кохи Сафед ҳамчунин гуфт, шубҳа дорад, ки ба ин зудӣ дар масъалаи эҳёи арзиши атомӣ бо Эрон ба ҷое бирасад. Гузориши Садои Амрикоро ҳамкорам Каюмарси Ато тақдим мекунад. Дар фазои шаҳри Киев хатари наве зуҳур кардааст, ин дафъа аз Эрон. Украина мегӯяд, ки паҳбодҳои вайронгару қотиле, ки ба пойтахт ҳамла мекунанд, сохти Эрон аст. Эрон мегӯяд, ки чунин нест. Русия шарҳ надодааст. Сухангӯи Кохи Сафед дар нишасте дар Вашингтон дар бораи истифодаи паҳбодҳои эронӣ ва посухи Амрико дар робита ба он суҳбат кард. Эрониҳо воқеиятро намегӯянд ва рад мекунанд, ки ба Русия барои ҷанг дар Украина силоҳ медиҳанд. Бино ба гузоришҳо, Эрон ҳоло дар фикри фурӯши аслиҳаи бештари вайронгар барои кӯмак ба таҷовуз дар Украина аст, ки гӯё Эрон мухолифи он аст. Мо корро барои таҳримот бар зидди тиҷорати аслиҳа ва зидди Русияву Эрон идома медиҳем. Аммо таҳлилгарон мегӯянд, ки ғарб кори зиёде карда наметавонад. Онҳо ҳамон кореро мекунанд, ки моҳҳо анҷом доданд. Баъзе афроду ширкату фармондиҳонро, ки силоҳу системаҳоро мефурӯшанд, интихоб ва таҳрим мекунанд. Ҳоло ин кор асари зиёде надорад. Ҳукумати Амрико ҳамчунин ба ҳимоят аз тазоҳуроти садо баланд кард, ки Эронро фаро гирифтааст. Тазоҳурот баъд аз марги як духтари ҷавон дар идораи пулиси ахлоқ дар моҳи сентябр сар зад. Ҳоло чашми ҷаҳониён ба сӯи тазоҳургарони шуҷоъ дар Эрон аст, ки барои ҳуқуқи худ садо баланд мекунанд, на фақат барои ҳуқуқи занон, балки ҳамаи ҳуқуқи дигар. Амрико ҳам дар канори онҳост. Амрико бинобар саркӯби тазоҳургарон ба зидди мақомоти баландпояи Эрон таҳрим ҷорӣ кард ва роҳҳои дастрасии эрониёнро ба расонаҳо дар интернет ва муошират бо ҳамдигар осонтар сохт. Айни замон Кохи Сафед нигарон аст, ки музокирот дар бораи созиши атомӣ бо Эрон ба бунбаст ворид шудааст. Мо интизор надорем, ки созише ба ин зудӣ ба даст биёяд. Ба гуфтаи таҳлилгарон, шонси эҳёи созиши атомии Эрон бо кишварҳои ғарбӣ аз замони омадани раиси ҷумҳури нави муҳофизакор ба қудрат дар соли 2021 кам шудааст. Баъди интихоботи Эрон созиши атомӣ ба мушкили бисёр ҷиддӣ гирифтор шуд. Эрон то ҳадди демократия ва дигарандешӣ дорад. Ҳукумат нисбат ба рӯҳониён то як андоза таҳаммулгаро аст. Раиси ҷумҳури кунунӣ дар нияту ҳадаф як рӯҳонии фавқулода муҳофизакор аст. Ҳоло чӣ? Амрико мегӯяд, раҳбарони Эрон бояд ба ҳаққи мардум эҳтиром гузоранд, чизе ки мардум дар саросари шаҳрҳои Эрон ва берун аз он ҳафтаҳост, ки бо баргузории тазоҳурот талаб доранд. Пайвандони як ҷавон аз шаҳри Исфараи вилояти Суғд иддао доранд, ки Шерзод Раззоқови маъюбро бо нияти хидмат дар сафи артиш кормандони комиссарияти ҳарбӣ доштанд. Модараш мегӯяд, аз бас ки вай дар рӯйхати беморон буд, боре ҳам аз ниҳодҳои ҳарбии шаҳр ба хонаашон даъватнома наомада буд. Вале ин бор писарашро ба комиссариати ҳарбии вилояти Суғд оварданд. Мақомот дар ин бора расман маълумот намедиҳанд, аммо мегӯянд, ягон ҷавони бемори синни даъват ба аскарӣ сафарбар намегардад. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора тафсилот медиҳад. Якбора саҳар ки ба вақт ин якта магазинанда фурӯшандагӣ кори сабук гуфта ку зиндагӣ ҳамонҷо кор мекард, ҳамонҷо намедонам кормандони ҳифзи ҳуқуқ. Гулноза Разоқова, модари Шерзод Разоқови 22сола, мегӯяд, писарашро ҳангоми ба кор рафтанаш боздошт карданд. Зоран гапҳои дурӯғ кити дошта бурдагӣ, 247 кити ту ба дияла шудагӣ гуфта газнан бурдагиё бурда. Писаракам гуфтагӣ, ман чӣ кор накариям, ҳичи накариям, ман фақат ин корма омда бурасям, чӣ хел ман ба дияла мешад? Гапи бисёр накун, ту ба дияла шудагӣ гуфта бурда комиссариат бубурдагӣ. Онҷо рафтагӣ ки диялои кушодагӣ, вай учотанда коғзо вайша дидагӣ, онҷо гирифта Канибодон бубурда, ҳуҷҷатҳои сохта сохтагӣ, ташхисаша сохтагӣ, УЗИ карагӣ, ҳамун ки оварда ин комиссариати ҳарбии вилоят боварда супурда бурафтагӣ. Гулноза Разоқова як ҳафта аст талош дорад, бинобар бад будани вазъи саломатии писараш ба хидмати ҳарбӣ сафарбар нагардад. Ба қавли ӯ, писараш чанд бор аз вазъи бади саломатиаш шикоят кардааст. Аз соли 2000 ин ба санг роҳи пешобдонша гирифта, якчанд бор оператсия карагӣ, назорати духтуранда ин саломатиш намебардорад. Ҳамин сабаб ҳеҷ вай накаросиям дия гусел каранда, чунки азобаш сахт бисёр, ҳамин беморӣ худаш азият мекашад. Ҳамун агар саломатиш мебардошту қатори дигар бачаҳо тану ҷони бачаам соғ буд, ман албатта розӣ будам, ки хизмат ба писарам равад буд. Дар Тоҷикистон 3 ҳафта боз мавсими тирамоҳии сафарбарии ҷавонони синни даъват ба артиш ҷараён дорад. 10 рӯз пеш беш аз 1000 нафар навсарбозон ба хидмат гусел гардиданд, вале ин раванд то иҷрои нақша давом меёбад. Мақомот ҳамвора мегӯянд, ки ҷавонон аз доираи қонун берун ба аскарӣ бурда намешаванд. Дар бораи Шерзод Разоқов намояндагони комиссариати ҳарбии вилояти Суғд розӣ нашуданд дар назди дурбин гап зананд, вале гуфтанд, агар дар санҷиши тиббии вилоятӣ бемор буданаш тасдиқ шавад, аз гусел боз дошта мешавад. Ҳеҷ ки ҷавоб надоданд, ки ман маҷбур шумо ба озӣ муроҷиат карасем, ки як қити ман ба ёрдам кунитон. Мана иззои ҳамон оператсияҳои шудагиш, иззош бадани бачаманда ҳоли истодааст. Ман ин баҳоё сохтакорӣ карагим не. Мақомоти ҳарбии вилояти Суғд мегӯянд, онҳо дар даъвати тирамоҳии имсол назар ба як сол пеш 10% бештар ҷавононро ба хидмати ҳарбӣ гусел карданд. Тибқи иттилои хадамоти матбуоти ҳукумати Суғд, дар нахустин маъракаи гусел 1100 ҷавони синни даъват ба артиш сафарбар гардиданд. Даъватшудагон ва волидан мегӯянд, дар вазъи кунунии кишвар ин талабот воқеист. Дар Тоҷикистон дар ду мавсим, баҳор ва тирамоҳ, ҷавонони аз 18 то 27 соларо ба артиш даъват мекунанд. Мақомот ҳамасола гузориш медиҳанд, ки аксари ҷавонон ихтиёрӣ ба артиш рафтанд, вале шикоятҳо аз аблава кам намешавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Пайвандони Фаромӯз Эргашев, ҳуқуқдони комиссияи 44 дар Бадахшон ва довталаби курсии президентӣ дар Тоҷикистон, гуфтанд, ки муҳокимаи ӯ дар боздоштгоҳ оғоз шуда, вале дар бораи ҷараёну баҳсҳои дохилии он чизе намедонанд. Мақомот шарҳ намедиҳанд. Модараш мегӯяд, бори охир ӯро моҳи августи имсол дар ҳузури маъмурони боздоштгоҳ дид ва аз он вақт то ҳол паёме нагирифтааст. Фаромӯз Иргашеви 32сола, вакили пешини Маҷлиси Бадахшон, моҳи майи имсол дар Хоруғ дастгир ва ба Душанбе оварда шуд. Ӯ ва ҳамроҳонашро дар комиссияи 44 ба гирифтани пул аз хориҷа муттаҳам медонанд. Бо ҳамин барномаи мо ба поён расид ва хабарҳои аз ин бештарро дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Ютуб, Фейсбук, Телеграм ва Инстаграми Радиои Озодӣ пайдо кунед ва бихонед. Ба вебсайти Радиои Озодӣ www.ozodi.org ворид шуданро фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.